Салом ва рӯз ба хайр, бинандагони азиз. Сархати хабарҳост аз студияи марказии Радиои Озодӣ тақдими шумо. Зарангези Наврӯзшоҳ ҳастам ва дар 10 дақиқаи баъдӣ мо дар бораи фармони Владимир Путин барои ворид шудани нирӯҳои кишвараш ба минтақаҳои зери назари ҷудоиталабон, пешниҳоди вакилони тоҷик барои ҷудо кардани ҳуҷраҳои зисти фарзандони духтару писари аз 7 сола боло ва боздошти як корманди давлатӣ барои порагирӣ суҳбат мекунем. Хабарҳои дигарро ҳам дорем. Владимир Путин, раиси ҷумҳури Русия, фармон дод, ки нирӯҳои кишвараш ба минтақаҳои зери назари ҷудоиталабон дар Украина ворид шаванд, ҳаракате ки ба гуфтаи раҳбарони кишварҳои ғарбӣ барои Русия оқибатҳои сангине хоҳад дошт. Чанд соат пештар аз ин фармон Владимир Путин қарор дар бораи ба расмият шинохтани ҷумҳуриҳои худхондаи Луганск ва Донетскро имзо кард, ки Созмони Милал тарафдори он нест. Кишварҳои ғарбӣ, ки аз сар задани муноқиша байни Русияву Украина метарсанд, амалкарди Путинро сахт танқид карданд. Ҳукумати Амрико гуфт, ки раиси ҷумҳур Ҷо Байден дар як суҳбати телефонӣ бо Владимир Зеленский, раиси ҷумҳури Украина, ба азми қотеи Иёлоти Муттаҳида барои ҳимоят аз истиқлол ва тамомияти арзии Украина таъкид кардааст. Фармони фиристодани нирӯҳои Русия ба Луганск ва Донетск, ки рӯзи 21 феврал имзо шуд, аз ҳамон рӯз бояд иҷро шавад. Аммо маълум нест, ки 150 ҳазор сарбози дар марзи Украина ҷамъомадаи рус ҳаракат ба самти хоки Украинаро оғоз кардаанд ё не. Дар фармон омадааст, ки артиши Русия барои нигаҳдории субот ба хоки Донетск ворид мешавад. Хабаргузории Ройтерс бо нашри видеоҳое гуфт, ки ҳаракати мошинҳои низомӣ дар наздикиҳои Донетскро мушоҳида кардаанд. Пизишкон феҳрасти афродеро нашр кардаанд, ки дар таркиши рӯзи 21 феврал дар як нуқтаи фурӯши сӯзишвории Қубодиён ҷароҳат бардоштаанд. Дар ин феҳраст исми 14 нафар оварда шудааст, ки дар миёнашон занон ва як наврас ҳам ҳаст. Вазъи сиҳатии ду нафари онҳо вазнин гуфта мешавад. Ҳоло ҳамроҳ гузориши Муъмин Аҳмадиро дар ин бора мебинем, ки бо истифода аз наворҳои корбарони Озодӣ аз лаҳзаи таркишу сӯхтор дар Қубодиён таҳия кардааст. Дар таркиши нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ дар Қубодиён 13 тан захмӣ шудааст. Саломатии яке вазнин арзёбӣ мешавад. Вазорати корҳои дохилӣ хабар дод, ки ҳодиса нисфирӯзии 21 феврал дар нуқтаи фурӯши сӯзишвории Ориёнафт ба вуқӯъ пайваст. Ба қавли мақомот, сӯхтор дар натиҷаи таркиши зарфи нигаҳдории гази моеъ ба амал омадааст. Дар натиҷа ҳафт нақлиёти сабукрав низ зарар дидааст ва ду чорвои калони шохдор талаф ёфтааст. Ин нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ дар миёни маҳаллаи аҳолинишин ҷойгир будааст. Як комиссияи вижа сабаби сӯхторро таҳқиқ дорад. Дар гузашта низ дар чунин сӯхторҳо сокинон дар вилояти Хатлон осеб дида буданд. Мақомот гуфтанд, ки бояд нуқтаҳои сӯзишворӣ дар ҷойҳои аҳолинишин баста шаванд, вале ҳанӯз онҳо фаъол ҳастанд. Мақомоти Оҷонсии зидди фасод аз боздошти масъули як корхонаи давлатӣ дар Душанбе бо гумони гирифтани пора хабар додааст. Ба иттилои оҷонсӣ, сардори шӯъбаи кадрҳо дар корхонаи нақлиёти махсуси партовҳои сахти маишии ноҳияи Шоҳмансур барои додани дафтарчаи кории қалбакӣ ба як шаҳрванд аз ӯ 4000 сомонӣ талаб кардааст. Дар робита ба ин ҳодиса парвандаи ҷиноятӣ боз шуда, ба масъули корхонаи нақлиёти махсуси партовҳои сахти маишӣ дар ҳаҷми аз 3 то 9 ҳазор сомонӣ ё маҳрумият аз озодӣ ба муҳлати 5 сол таҳдид мекунад. Ба гуфтаи мақомоти Оҷонсии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия, дар соли 2021 дар кишвар беш аз 2000 ҷинояти коррупсионӣ содир шудааст. Масъулини ин ниҳод мегӯянд, аксар ҳолатҳои ришваситонӣ аз ҷониби кормандони ҳукуматҳои маҳаллӣ, соҳаи маориф, корҳои дохилӣ ва идораи замину бонкҳо содир шуда, дар маҷмӯъ нисбати 600 нафар парванда боз кардаанд. Бино ба гузориши ахири созмони Transparency International ё Шаффофияти байнулмилал, дар Тоҷикистон мизони фасод хеле баланд аст. Ин созмон дар гузориши моҳи январаш кишварро дар миёни 30 давлати дорои бадтарин сатҳи фасод ҷой дод. Хабарҳои дигарро пай мегирем. Вакилони парлумони Тоҷикистон пешниҳод кардаанд, ки зиндагии духтару писари аз 7 сола боло дар як ҳуҷра манъ карда шавад. Ин пешниҳод ба манзилҳои навсохте рабт дорад, ки мақомот тибқи қонун бояд ба хонаводаҳои имтиёздор бидиҳад. Дар тарҳи ислоҳшудаи Кодекси манзил, ки онро рӯзи 9 феврал вакилони парлумони Тоҷикистон қабул карданд, гуфта шудааст, ҳангоми додани манзили истиқоматӣ дар як ҳуҷра маскун намудани шахсони гуногунҷинси аз 7 сола боло ба ғайр аз зану шавҳар манъ аст. Дар ин банди қонун хонаҳое дар назар гирифта шудааст, ки ҳукумат барои афроди имтиёздор месозад, ба мисли хонаводаҳои кормандони низомӣ, ки дар вақти хизмат мефавтанд, афроде ки дар офатҳои табиӣ зарар мебинанд, ятимон ва онҳое ки бар асоси қонун ҳукумат барояшон бояд манзили зист бисозад. Зоҳиран, ин ба он маъно аст, ки ҳукумат зимни додани хона ба хонаводаҳои ниёзманд бояд теъдод, синну сол ва ҷинси кӯдаконро ба назар бигирад ва барои писару духтарон утоқи алоҳида бисозад. Дар қонунгузории Тоҷикистон ин тағйирот нав аст. Бо дар назар дошти нархи гарони хона дар Тоҷикистон, бисёре аз сокинон зимни харид ё ба иҷора гирифтани хона теъдод ва ҷинсияти фарзандонро ба назар намегиранд ва бо чанд фарзанд дар хонаи якҳуҷраҳӣ ҳам зиндагӣ мекунанд. Дар бисёре аз кишварҳо таваҷҷӯҳ ба ин мавзӯъ ҷиддӣ аст ва як талаби мақомот ин аст, ки бояд хона барои зиндагии алоҳидаи кӯдакон шароити хуб дошта бошад. Ба Тоҷикистон ба маблағи беш аз 2 миллион доллар ваксинаи Астразенека ворид шудааст. Зиёда аз 5000 воя ваксинаро ба кишвар ҳукумати Ҷопон дар доираи барномаи Ковакс овардааст. Дар ин бора хабаргузории Ховар бо такя ба иттилои Вазорати тандурустӣ хабар додааст. Маросими қабули ваксинаҳо рӯзи 21 феврал бо ширкати муовини вазири тандурустӣ ва сафири Ҷопон дар Тоҷикистону масъулини Бунёди кӯдакони Созмони Милал ё ЮНИСЕФ дар Тоҷикистон баргузор шуд. Гирифтани ваксинаи сеюми зидди бемории COVID-19 дар Тоҷикистон дар моҳи январ шурӯъ шуда буд. Мақомот гуфтанд, гурӯҳҳои осебпазири аҳолӣ, аз ҷумла пизишкон, кормандони соҳаи маориф, соҳаи бонкдорӣ ва шахсоне ки бемориҳои музмин доранд, дар навбати аввал эм карда мешаванд. Феълан дақиқ нест, ки чӣ қадар аз аҳолии кишвар вояи саввумро гирифтаанд. Пизишкон мегӯянд, гирифтани вояи сеюми ваксинаи зидди коронавирус баъзе шартҳои худро дорад. Ба гуфтаи онҳо, ин воя бояд баъди 6 моҳи гирифтани вояи дуюми ваксина гузаронида шавад. Тибқи омори расмии Вазорати тандурустӣ, то моҳи январ ҳудуди 70 дарсади сокинон аз 18 сола боло дар кишвар вояи якум ва 58 дарсад вояи дуввуми ваксинаро гирифтаанд. Шубҳаву гумонҳо ба омори вазорат ҳамчунон боқист. Яке аз пиряхшиносони маъруфи Тоҷикистон гуфтааст, таҳқиқот дар соли 2021 нишон дод, ки обшавии пиряхҳои кишвар, як сарчашмаи асосии оби Осиёи Марказӣ, суръат гирифтааст. Абдулҳамид Қаюмов дар як суҳбате бо рӯзномаи давлатии Ҷумҳурият гуфтааст, Маркази омӯзиши пиряхҳо соли 2021 дар кӯҳистонҳои кишвар 11 экспедитсияи илмии омӯзишӣ анҷом доданд ва маълум шудааст, ки пиряхҳо дар муқоиса бо солҳои гузашта зудтар об мешаванду ақибнишинӣ мекунанд. Ӯ мисол овардааст, ки ҳавзаҳои болои пиряхи Бералмос дар ноҳияи Лахш пештар дар 3 ё 4 сол як бора пиряхҳоро рахна карда ҷорӣ мешуданд, аммо танҳо дар соли 2021 се маротиба рахна шудаанд. Танҳо дар яке аз ин ҳодисаҳо дар соли 21 дар натиҷаи обхезӣ 500 метр шоҳроҳи Лахш аз байн рафт ва хисороти он даҳҳо миллион сомониро ташкил додааст. Пиряхҳои азимтарини Осиёи Марказӣ дар Тоҷикистон ҷой гирифтаанд ва дар ин кишвар нигаронӣ аз гармоиши кураи замину нобуд шудани пиряхҳо зиёдтар мешавад. Дар даҳсолаҳои ахир дар кишвар ба сабаби боло рафтани ҳарорати дар кураи замин ҳазорон пирях дар баландкӯҳҳои Тоҷикистон бухор ва нобуд шудаанд. Дӯстони азиз, ҳоло аз қурби асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон мегӯем. Нархи расмии рубли русӣ дар як рӯзи ахир дар кишвар 5 сомонӣ поин рафтааст. Имрӯз, 22 феврал, Бонки Миллӣ 1000 рубли русиро 144 сомонӣ муқаррар кардааст. 1 доллар 11 сомониву 30 дирам ва 1 евроро 12 сомониву 82 дирам таъин кардаанд. Аммо қурби миёнаи фурӯши асъори хориҷӣ дар бонкҳо ва муассисаҳои молии кишвар каме фарқ дорад. 1 рубли русӣ дар ин нуқтаҳо бозам поинтар аз Аз 142 то 144 сомонӣ арзиш дорад. 1 доллар аз 11 сомониву 28 то 11 сомониву 30 дирам фурӯхта мешавад ва евро аз 12 сомониву 82 то 12 сомониву 83 дирам муайян шудааст. Сипос аз шумо, бинандаҳои азиз, ки хабарҳои рӯзро аз Радиои Озодӣ тамошо мекунед. Барномаҳои дигари моро ҳам ҳамроҳӣ кунед. Рӯзу рӯзгоратон хуш.